ҳолати кунунии гурӯҳӣ ва натиҷаи рақобатҳо дар гурӯҳҳои боқимондаи чемпионати ҷаҳон байни футболбозони наврас дар назди ситоди мураббиён ва ҳайати мунтахаби кишвар пеш аз бозӣ бо Аргентина танҳо як вазифаро пеш гузоштааст ва он ҳам бошад бо натиҷаи мусбӣ анҷом додани бозии даври сеюм бо ин тими Амрикои ҷанубист. Бегоҳии 2 ноябр футболбозони мо охирин тамрини омодагии худро барои бозии пагоҳ доир карданд. футболбозони мунтахаби миллии наврасони кишвар машқи охирини худро пеш аз бозии тақдирсоз дар гурӯҳ ки муқобили дастаи Аргентина аст дар маркази тамринии Синдиполи Витория гузарониданд. таи 2 рӯзи охир ситоди мураббиён барои ислоҳи камбудиҳое ки дар бозӣ бо Испания зуҳур карда буд талош намуда, ҳамзамон бо ин дастпарварони худро барои бозии оянда ҳамаҷониба тайёр карда истодаанд. дар давоми 2 рӯзе ки мо баъд аз бозӣ гузашт бо ҳайати мураббиён бо бачаҳо якҷоя суҳбат кардем, як-ду бор бозии дастаи Аргентинаро тамошо карда ба хулоса омадем ки метавонем ки бо онҳо бо як бозии хуб, яъне дар қисми дуюми майдон, дар зона дуюм мегӯянд майдон, дар он ҷо бозӣ кунем ва аслан бозигарoni ҳайати асосиро ба майдон барорем, барои он ки ин бозии ҳалталаб аст ва мо бояд дар ин бозӣ беҳтарин бозии худро нишон диҳем. дар оғози машқи имрӯза пас аз иҷроиши тамринҳои муайяни мутобиқсозии бадан футболбозони мо бештар ба озмоиши гаштҳои гуногуни тактикӣ пардохтанд. ибтидо зарбаҳо ҷониби дарвоза сурат гирифт ва дар охир бо иҷроиши зарбаҳои маъмулӣ он ҷамъ баст шуд. ниммуҳофизатгар Шӯҳрат Элмуродов ки бо сабаби корти сурх доштанаш дар бозӣ бо Испания ба майдон набаромад, дар овард бо Аргентина имкони иштирок карданро дорад. имрӯз мо машқи охиримона гузарондем дар мин стадиони Бразилия тайёрии дида барои Аргентина. машқое ки имрӯз мо гузашт асос барои он хатое ки мо ба дастаи Испания кардем, мо имрӯз ин хатоиро ислоҳ карда ки пага бозии Аргентина қати такрор нашавад. дар назарам бачаҳо хеле фаҳмиданд, дар сатҳи пешавр бачаҳо иншоалло насиб боша пага мебарем бозӣ мекунем. чизе ки дар ин машқ ҳозир мо мебинем, мушоҳида мекунем, онҳо аз ҳисоби рӯҳиян, психологӣ нисбатан тайёр шудан ба ин бозӣ, барое ки камтар рӯафтода буданд баъд аз бозӣ бо Испаниё. ҳозир ман мебинам ки онҳо камтар рӯҳбаланд ҳастанд ва мо имрӯз ба пагоҳ метавонем ки онҳо барои бозӣ хубтар тайёр кунем ва дар бозӣ хуб кунанд. бозии даври сеюми гурӯҳи И бо иштироки тимҳои наврасони Тоҷикистон ва Аргентина 3 ноябр дар варзишгоҳи Клебар Андрадаи шаҳри Карьясика сурат мегирад. замони оғози бозӣ ба соати 1 шаби 4 ноябри вақти Тоҷикистон баробар аст.